салому алейкум мардуми тоҷик, тамошобинони канали Хоҷи Алло. Манаму хонаҳое ки сохта буд, ҳамаша мана сохтан шудан. Раиси вилоят омода хонаҳое кушода додан. Мана ҳамон касие ки чанд дар чӣ хел хонаш буд, амихе гашта сохта додан. аз инҷа 3 дар хона ва ашкити калидор ашкити сохта додан. қариб ки ҳама хонаҳо сохта шудагӣ омада кушодан. халденик, духовка, телевизор ҳамаша додагӣ. фақат соҳибаи хона дуромада мешинад, тамом. мана то курпчаҳошу додагӣ оварда. мана ҳамашам ин устоҳо кард. ман сохта шудам, раиси вилоят омада сразу кушодам. ин якта ҳавлинда дута хона ҳай. Якташ ану тарафанд буд, озу дуромадем. Яш буд шудагӣ. Ози ниши сохтоси нашбам я ҳафта муҳлат додагӣ, нишам буд мешад, яъне чубки инҷа объекти калон будан, воз инҷа қариб ки 3 дарбин 4 дарбо хона шад. Нишам од буд мекунад, устоҳо кор кароса. Ман шикатурка задосям, ози нишам иншоалло ба наздик мешам. ман ози маздиам қумовар озаним дуруну берниши шикатурка мезанад, оинакошу мезанад. инишам миёни я ҳафтаҳо буд мешад. мана чихе ки буд, амахе сохтосиям. мен чанд дар хона буд, ҳамаша аз нав сохтосиям. иҳо ҳамаш серавно ҳамахе буд кира вай хонаҳо бо кира метиян. гуфтагӣ ҳамаша вай кира метиян сохта. устоҳо осуна шуду, исемба гузашт, ози инҷам иншоалло буд мешавад. мана инаш бошад дигар тарафи хонаҳо, ки дар ин хона ҳам ҳозир оинакаш мондагӣ. дохили хона мана кришош мондагӣ. иҳошам раиси вилоят 2 ҳафта вақт додагӣ, бояд ҳамаҳоро сохта супоранд. мана ҳозир мерем аз дохил нишон медиҳем чӣ хел ҳаст. қариб ки дар инҷо 7 ё 6 то хона ҳаст. 4 ё 5 уже сохта ба истифода дода шудааст. ҳамин 2 ё 3 мондааст. инҳоро ҳам то 1-2 ҳафта сохта ба истифода медиҳанд. марҳамат бинед, инҳо фақат оинакош мондагӣ ба дохили хона. инашам дар миёни 1-2 ҳафта буд мешавад. видеоро бо ёру дӯстонатон паҳн кунед. албатта фикратонро дар зери комментария нависед. касоне ки ба ҳамин хонаҳо кӯмак карданд, омадан камтар бошад ҳам кӯмаки худашонро расонданд. ва ҳазорҳо раҳмат аз тарафи соҳибаи хона ва аз тарафи мардуми Хоҷи Алло, ки ҳамин қадар бошад ҳам кӯмаки худашонро расонданд. марҳамат, наворо то охир тамошо кунед.